Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Довталаб барои камарбанди UFC дар вазни нимёна Колби Ковингтон гуфт ки аз кадом сабаб чемпион Камару Усман барои ин реванш розӣ шуд. Усман ва дастааш намехостанд ки ин муҳориба баргузор гардад. Онҳо ин пешниҳодро рад карданд. Ӯ ва менеҷераш Али Абдулазиз онҳо ҳама гуна баҳонаро истифода бурданд то ин ки аз ин муҳориба гирезанд. Онҳо бар зидди ман реванш гузарониданӣ набуданд ва ягона сабабе ки онҳо ин муҳорибаро қабул карданд дар он буд ки UFC ба онҳо дигар интихоб надод. роҳбарои UFC ба Усман гуфтанд: ё ин ки ту бо Колби Ковингтон меҷангӣ, ё ин ки мо камарбандро аз ту мегирем. Аз ин ду пешниҳод якташро интихоб кун. ту бояд барои ва исбот кунӣ ки ту беҳтарин дар ҷаҳонӣ, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунем ки реванши Колби Ковингтон ва Камару Усман рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри худи шумо дар ин реванш ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. легендаи муҳорибаҳои омехта Фёдор Емельяненко гуфт ки кай нияти карьераи худро ба анҷом расондан дорад. биёед суханҳои легендаро гӯш мекунем. оилаи ман ин чизро хеле сахт интизор аст. одамо бояд фаҳманд ки ман бар дӯши худ махсусан ҷавобгариҳоро гирифтагиам. ин чизро ҳамчунин президенти Беллатор Скотт Кокер гирифтааст. ӯ гуфт ки мехоҳад бо ман ва дастаи ман ҳамкорӣ кунад. аз дигар ташкилотҳо низ ба монанди UFC ва Резин пешниҳодҳо буданд ва мо намедонистем ки чӣ кор кунем ва ба куҷо равем. ва Скотт Кокер гуфт ки омода аст ва мехоҳад ки ман ва дастаи ман дар ташкилоти ӯ баромад кунем. ман розӣ шудам. охирон дархости ӯ ин муҳориба дар Москва буд. ман худам низ дар Москва ҷангидан мехоҳам, аммо ман бояд вазифаи худро дар назди Беллатор иҷро кунам. мо бо ӯ чунин шартнома бастем: кадом вақте ки ман мехоҳам, ҳамон вақт карьерамро ба анҷом мерасонам. ва агар ки баъди ин муҳориба худро хуб ҳис кунам, пас боз муҳориба мегузаронем, гуфтааст Емельяненко. хотиррасон мекунем ки Фёдор Емельяненко аллакай шаби 23 октябр дар муҳорибаи асосии турнири Беллатор 269 зидди варзигари амрикоӣ Тимоти Ҷонсон меҷангад ва ҳамчунин дар ин турнир шогирди ӯ Анатолий Токов дар қафас бо варзигари тоҷик Шараф Давлатмуродов вохоҳад хӯрд. дӯстон, имрӯз номи рақиби варзигари бебохти тоҷик Сарварҷон Ҳомидов дар ташкилоти UAE Warriors муайян шуд. акнун Сарварҷон Ҳомидов бо рекорди 11-0 рӯзи 29 октябр дар турнири UAE Warriors 24 дар қафас бо варзигар аз Корея Су Янг Ю бо рекорди 7-1 вохоҳад хӯрд. муҳориба дар Абу-Даби баргузор мегардад ва ногуфта намонад ки барои варзигари тоҷик ин дебют, яъне аввалин муҳориба дар ин ташкилот хоҳад шуд. мо ба Сарвар омодагии хуби беосеб ва дар ташкилоти нав бурбуриҳои калон орзумандем. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев гуфт ки барои чӣ Дэн Хукерро рақиби хатарнок мешуморад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ба назари ман ӯ ва Рафаэл Досанос дар як сатҳанд. то охирон муҳориба Хукер дар рейтинг аз Досанос поёнтар буд, аммо баъди охирон ғалабаи худ ӯ дар рейтинг Досаносро гузашт. аз рӯи стил қариб ки ягон чиз дигар гуна нашудааст. ман хеле хурсанд будам ки ба ман рақиб ёфта тавонистанд ва ман берақиб намондам. бояд қайд кард ки Хукер рақиби оддӣ нест. бисёриҳо ба ӯ шанс намедиҳанд, аммо ман ӯро рақиби хуб мешуморам. шумо танҳо ба рӯйхати муҳорибаҳои ӯ назар кунед. ӯ бисёр ҷангварони ҷиддиро шикаст додааст ва агар ба онҳое ки аз рӯи стил ба ман монанда назар кунем, пас ӯ Гилберт Бионсро шикаст додааст. Хукер аз гӯштинги ӯ худро ҳимоя карда тавонист ва баъд ӯро ба нокаут рӯй кард. боз Ҷимми Миллер буд. умуман ӯ бисёр ҷангварони сахтро шикаст додааст ва ман ӯро ҷиддӣ қабул мекунам, чунки ӯ дар ҳақиқат рақиби хатарнок аст. ахиди ман бошем нияти муҳорибаи конкурентӣ надорам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Дэн Хукер аллакай шаби 3 октябр дар турнири UFC 267 баргузор мегардад.
дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикр ақидотро нависен, дар канал обуна шавен то бо зуд хонобуду сарбаланд бошен.